салому алейкум бародарои азиз, ҳамакаса хубен? Тинҷен саломатитон хубай? Бародарҷону ози ман дар давлати Полша, дар шаҳри Познан, дар корхонаи Гиртека қарор дорам. Хоб, корхонаи Гиртека. Гиртека як корхонааш дар шаҳри Шауляи Литва, якташ мисол дар Вилнюса, якташ дар шаҳри Познани Полша. Хоб, ана ки бародаро ин иҷа ки боз дидестин, иҷа корхонааш иҷа бигӯем дар Полшаҳай, дар шаҳри Познан, яъне комнатаи ҷои чойхӯрии мисол водителу шофиро инҷа меян чой мехӯранд. Шарти шароити ҳам корхонаро марҳамат тамошо куда чӣ хеле. ҳуҷҷатота рост ки биё, қақине неста. Инаи автоматҳо ҳамаш пури ҳар чиз мехоҳӣ марҳамат хай пул қатия биги задан биги ошин. Инаи Исмоилҷон бародари мо хифтан хондеста. Хоб, ин хеле телевизорҳои калон мондагия бародаро барои чизе ки нофаҳмӣ бошад ати инҷа маҳакша мефаҳмонанд. Тамошо мекунӣ, ёд мегирӣ, мебинӣ, мефаҳмӣ ҳамаи чиза. Хоб, ана ки бародаро ҳама ҷои хубша тамошо кунӣ, ҷои хуб бош. Нигоҳ кун. ин муалликоро нигоҳ кун, ҷои торатканӣ, ҷои риштошӣ, ҷои асал ҳама шароитиш қатӣ. Хоб, ина ки якта, дута, сета, чорта, панҷ, шашта мошинка барои мисол пӯшокшӯӣ да обшин. Ана бародарҷоно иҷаш бигем барои ини пара ҳама ҳоҷатхона, ини кабинко ҳама ҳоҷатхона. И параш бародарҷоно барои душевое, барои обозӣ. Ин қабало кабина аиса, ин қабало кабина дига аиса. Ойнаҳо яқад мондагӣ нигоҳ кун бародар. И яке шароити ҳамин барои ронандаҳо да мисол. Инҷа пӯшокҳошон мешунанд. ҳама тарафа зура гап нест. Рост ҳуҷҷатота биё бача. Инҷа форат чой мехӯрӣ, оби хунук мехӯрӣ, мегирӣ дасту кашад. Хоб, ана ин комнатаи синҷда бародаро ҳама хай шофёрон, шофёро хованд ба бисёршта ғилдагиан. Хабҷа намедонем сёнка намекунам. Як комнатаи калоне пури мақсад чӣ? Ана ҳама шофёро одих доранд да бигем. баъзеш ховай, баъзеш хистагиам. Ждат доранд мошиношуна. Ман худам иҷа мошина ремонт овардагиам притсепа. Ина бародаро, рост куни ҳуҷҷатотна биёӣ. Ина шаҳри Познан, ҳамо анкетара пур ки, ҳамо анкетара пур куни бародаро, ҳамо анкетада ҳастай. Вибират мекунӣ шаҳра. Шаҳри Познан вибират мекунӣ форат, форат шаҳри Шауля вибират мекунӣ. Ё ки мисол форат Вилнюс вибират мекунӣ. Фаҳмидӣ? Ина мехела. Хай бигире бикунӣ биё бародаро. Давлатҳои ода бигардӣ, тамошо кунӣ, кор кунӣ. Ани хилосо азиз. Худованд ҳама тамигабон боша. Рост кунӣ ҳуҷҷатотна биёем. Беҳтарин аст.